бинандаҳои азиз, айни ҳол мо ҳамроҳи гулдухтарони нозанин ба тамошои осурхонаи миллии Тоҷикистон омадем, то ин ки аз таърихи гузаштагонамон бархурдор шавем. Ҳамин тавр не гулдухтарон? Бале. Хуб, меравем ба дохили осурхона. Салому алайкум, рӯзатон бахайр бошад. мо мехостем аз осурхонаи миллӣ дидан намоем. Хуб, ба мо киро баладӣ мекунад? шӯъбаи экскурсионии оммавӣ шуморо ба осурхонаи миллии Тоҷикистон хушомадӣ мегӯям ва хатсайри худро аз шӯъбаи табиат оғоз мекунем. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Омода ҳастед ки ба мо кӯмак кунед? бале, омода ҳастам. хушомадем бори дигар ба осурхонаи миллии Тоҷикистон. Марҳамат кунед. сайри осурхонаи мо аз шӯъбаи табиат оғоз мешавад. Марҳамат кунед ба шӯъбаи табиат. масоҳати умумии осурхонаи миллӣ 22000 метр мураббаъ буда, 15000 метр мураббаи он барои тамошо пешбинӣ шудааст. осурхонаи миллӣ дорои 4 шӯъбаи экспозитсионӣ аст, яъне шӯъбаҳое ки дар он ҷо тамошобинон вобаста ба таърих ва фарҳанги миллати тоҷик огаҳӣ пайдо мекунанд. ин шӯъбаҳои табиат, шӯъбаи таърихи бостон ва сиғои миёна, шӯъбаи таърихи нав ва навтарин ва охиринаш шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалӣ ҳастанд, ки дар он ҷо дар маҷмӯъ ҳар як тамошобини чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷӣ вобаста ба павлӯи гуногуни ҳаёти мардуми тоҷик огаҳӣ пайдо мекунад. Ташаккури зиёд. Шӯъбаи табиат дар чандум ошина қарор дорад? шӯъбаи табиат дар ошёнаи поён қарор дорад, ки айни ҳол мо ба он ҷо равона ҳастем. Хуб, марҳамат гулдухтарон. шӯъбаи табиат экспозитсияш ба тамошобин вобаста ба мавзеи ҷойгиршавии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки мавқеи географӣ, вобаста ба канданиҳои фоиданок, иқлим, обу ҳаво, набототу ҳайвонот, парваришгоҳҳо ва мамнӯъгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. ва толори нахустини шӯъбаи табиат толори геологӣ ном дорад, ки дар ин толор намунаҳои канданиҳои фоиданоки ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон дар маҷмӯъ бо шумораи 74 намуд ба маърази тамошо гузошта шуданд, ки ҳар як тамошобин вобаста ба канданиҳои фоиданок ва ҷинсҳои кӯҳии ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон маълумот мегиранд. ҳайвони дигаре ки дар ин қисмат дида мешавад, ин бузи кӯҳӣ аст, бӯе ки бузҳои сибирӣ низ мегӯянд инҳоро, ва инҳо дар минтақаи бештар хунуктар, яъне ки сардтар зиндагонӣ мекунанд. ва яке аз дигар ҳайвонҳои нодири ин минтақаи Тоҷикистон ин бабри барфӣ мебошад, ки бабри барфӣ яке аз ҳайвонҳое аст, ки дар минтақаҳои баландкӯҳ, қаҳратун, барфпӯш зиндагон мекунад ва ин дарранда буда ва дар ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон шикори ин намуди ҳайвон мамнӯъ аст ва ин ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид шудааст. Яъне ки китоби сурх гуфта он намуди олами наботот ва ҳайвоноте ворид мешавад, ки дар онҳо нодир ҳастанд ва шикор ва ҷамъоварии ин намуди расаниҳо мамнӯъ ҳастанд. шӯъбаи санъат тасвирӣ ва амалии осурхонаи миллии Тоҷикистон яке аз шӯъбаҳои экспозитсионӣ мебошад, ки дар ошёнаи сеюми осурхонаи миллии Тоҷикистон воқеъ гардидааст ва экспозитсияи шӯъбаи мазкур вобаста ба ҳунари рассомӣ, кандакории рӯи чӯб, ҳунари меъморӣ, ҳамчунин кундал ба тамошобин маълумот медиҳад. яке аз ин намунаҳои ҳунарҳо ин ҳунари кандакорӣ дар рӯи чӯб мебошад, ки мо дар ин ҷо дар ин амсилаи чойхона мушоҳида мекунем. ин яке аз ҳунарҳое мебошад, ки мардуми тоҷик аз қадимул айём ба омода ва ороиш додани ин гуна чӯбҳо бо ҳунари волои худ банд буданд, машғул буданд ва то ба имрӯз ин ҳунар ҳифз гардидааст. намунаҳои дигари ҳунарҳое ки бештар занҳо ба ин ҳунарҳо рабт доранд, яъне ки сару кор доранд, онҳо дида мешавад. аз ҷумла болишт, дастархон, ҳамчунин курпачаҳо, ки онҳо бо матоъҳои махсус ва ҳамчунин қуроқбофӣ ва дигар нақши нигорҳо бо як санъати баланд ва бениҳоят муҳим ороиш ёфтаанд.
دوستانی عزیز، ما همراه گلدختران نازنین امروز از آثارخانه ملی تاجیکستان دیدن نمودیم، همزمان از تاریخ و فرهنگ، از هنرهای قدیمی ملت تاجیک بهره‌ور گردیدیم. اینک می رویم به آزمون تا از هنر گلدختران نازنین برخوردار باشیم.